дар оғози ҳафтаи нав бо хабару гузоришҳои тоза шуморо аз студияи марказии радиои Озодӣ шинос мекунем. Ман Шаълои Гулхоҷа ҳастам. Салом, нахуст таваҷҷӯҳ кунед ба сархати барномаи имрӯз 14 май. бозор намеояд дигар. ҷасади шоири шинохтаи тоҷик Бозор Собирро баъди 2 ҳафтаи даргузашташ дар Лучоб дафн карданд. аз варзоб барояш гулои ваҳшӣ, гулои ёбоӣ ки дӯст медошт овардам, гули зард ва гули гулобӣ. болои рӯяш мондам, мисли ки хобидааст, ором хобидааст. нахуст вазир ба оромӣ даъват кард. вазири корҳои дохилӣ узр хост. Як амалиёти нирӯҳои пулис дар шаҳри Тифлис хашми мардумро барангехт. ва говҳоятонро пинҳон кунед, меҳмонони олиқадр меоянд. мақомоти маҳаллӣ чаронидани чорворо дар назди шоҳрои Душанбе Турсунзода манъ карданд. таҳқиқ карданд ки мисол вай нашава, говоро сари роҳ да набанден, ҳама ободӣ шава, ин шаҳраки ҳисора барои фасонии ободӣ ин ми пешои дарозтон фасонӣ кунед, гулкорӣ кунед. билохира субҳи имрӯз тобути Бозор Собир, шоири маъруфи тоҷик, ба Тоҷикистон расид. баъди маросими видо ва ҷанозаи шоир дар шаҳри Душанбе ӯро дар оромгоҳи Лучоб дар канори шаҳр дафн карданд. шоири шинохта, ки аз бемории роҳҳои нафас ранҷ мекашид, рӯзи 1 май дар шаҳри Сиэтли Амрико даргузашт. ҳамкорони мо дар ҷанозаи шоир ва маросими видо бо ӯ иштирок доштанд. ҷасади Бозор Собиро, ки аз фурудгоҳ мустақиман ба манзилаш дар шаҳри Душанбе оварданд, дар баробари мақомоти расмӣ даҳҳо нафар аз хешу пайвандон ва аҳли адабу ҳунар барои видо бо шоири номдор ба манзилаш омаданд. ҷасади Бозор Собиро ҳамсараш Гулчеҳра, духтараш Шогуна ва 2 писараш ҳамроҳӣ мекарданд. аз Бозор Собир шоири ғариб ва ватандӯст ёд карданд. мо алон бо Бозор худоҳофизӣ кардем, хайрбуд кардем. аз боғи худам аз варзоб барояш гулои ваҳшӣ, гулои ёбоӣ ки дӯст медошт овардам, гули зард ва гули гулобӣ. болои рӯяш мондам, мисли ки хобидааст, ором хобидааст. хуб шуд ки ба ватан баргашт. агар шоир ба ватан барнагардад, ки бармегардад? ва шоире мисли Бозор Собир ки мегӯяд ки шеър дар халқам бимирам, шоири халқам бимирам. тасвирҳои тозаву равшану дилнишин ба ҳар шоири муосир. маросими расмии видо бо шоири тоҷик Бозор Собир соати 11 рӯзи 14 май дар масҷиди марказии шаҳри Душанбе ба номи ҳоҷи Яъқуб бо иштироки даҳҳо нафар баргузор шуд. дар маросими видо танҳо Низом Қосим, раиси иттифоқи нависандагони Тоҷикистон, суханронӣ намуд. намози ҷанозаи шоиро Саид Мукаррам Абдулқодирзода, раиси шӯрои уламои маркази исломии Тоҷикистон, имоматӣ кард. ҷасади Бозор Собиро дар оромгоҳи Лучоб ба хок супурданд. новобаста ба бориши борон дар маросими хоксупорӣ намояндагони ҳукумати кишвар ва даҳҳо тан аз аҳли илму адаб ва ҳаводорони шоир ҷамъ омаданд. Бозор Собир рӯзи 1 май дар 70-солагӣ дар яке аз бемористонҳои шаҳри Сиэтли Амрико даргузашт ва ҷасадашро мақомоти тоҷик баъди 2 ҳафта ба Тоҷикистон оварданд. Шодмон Ятим, Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе. рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Эмомалии Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, аз мардум хост бо вуҷуди омадани Рамазон дар фасли гармо ва киштукор зимистони ояндаро фаромӯш накунанд. ӯ рӯзи 12 май дар мулоқот бо аҳли ҷомеа дар Душанбе гуфт, номусоид омадани боду ҳавои имсола ба ҳосили деҳқонон бетаъсир нахоҳад буд. дар ин баробар президент бори дигар ба сарфаву сариштакорӣ дар тӯю маърака ва дигар маросим, аз ҷумла моҳи шарифи Рамазон даъват кард. اگر ما در این ماه که با موسم کشتکار و جمع‌آوری محصولات کشاورزی یعنی مواد غذایی راست می آید زحمت نکشیم، فرصت از دست می رود، حاصل تلف می شود و طبیعی است که در زمستان اهل خاندان ما با سختی و مشکلات دچار می شود. бино ба пажӯҳиши тозаи барномаи ӯзуқавории Созмони милали Муттаҳид, сокинони Тоҷикистон дар байни кишварҳои минтақа бештар аз ҳама аз камбуди ғизо ранҷ мекашанд. гуфта мешавад, бо вуҷуди кӯмаки молии созмонҳои байналмилалӣ ба хонаводаҳои камбизоат, мизони фақр дар Тоҷикистон чандон тағйир накардааст.
нахуст вазири Гурҷистон дар як муроҷиати телевизионӣ тазоҳургарон дар шаҳри Тифлисро ба оромӣ даъват кард. ӯ рӯзи 13 май гуфт ҳар гуна мухолифат ки ҷомеаро ба тарафҳо тақсим мекунад ғайри қобили қабул аст. намоишҳои эътирозӣ дар Тифлис баъд як амалиёти маъмурони пулис дар охири ҳафтаи гузашта оғоз шуд ва дар ин бора Тоири Сафар гузориш медиҳад. тазоҳурот дар Тифлис рӯзи 12 май ва баъди он шурӯъ шуд ки маъмурони пулис ба ду клуби шабона юриш бурданд ва чанд нафарро бо иттиҳоми фурӯши маводи мухаддир дастгир карданд. тазоҳургарон мегӯянд маъмурони пулис дар ин амалиёт нерӯи беш аз ҳад истифода бурда ва аз ин роҳ хостанд нишон бидиҳанд ки бо қочоқи маводи мухаддир мубориза мебаранд. шоми 12 май гурӯҳе аз тазоҳургарон дар маркази Тифлис бо рақсу пойкӯбӣ ба зидди амалкарди маъмурони пулис эътироз карданд. онҳо мегӯянд то замоне ки мақомот талаботи онҳо барои танбеҳ гирифтани омилони амалкарди дурушти пулисро ба инобат нагиранд, онҳо ба тазоҳурот идома медиҳанд. дар дигар тараф ду гурӯҳи ифротии ростгаро тазоҳуроти ҷавобӣ баргузор карда амалкарди маъмурони пулисро кори дуруст номиданд. онҳо ки либоси сиёҳу ниқоб доштанд мегуфтанд мухолифи фурӯшандагони маводи мухаддир ва ақалиятҳои ҷинсӣ ҳастанд. барои пешгирӣ аз бархурди гурӯҳҳои ифротгаро ва тазоҳургарон маъмурони пулиси Гурҷистон ба ин гурӯҳҳо иҷоза надоданд ки ба назди бинои парлумон маҳаллӣ тазоҳурот бираванд. шумо барномаи хабари радиои Озодиро тамошо доред. дар ноҳияи Ҳисор ҷасади Сайрам Холвай 23 соларо пайдо карданд ки ҳафтаи гузашта худро бо ду фарзандаш ба дарёи Кофар ниҳон андохта буд. сокинони деҳаи Ҷартепа мегӯянд ҷасадро оби дарё 30 километр поёнтар аз маҳалли ҳодиса ба соҳил баровард. ҷасадро пайвандон шиносоӣ карданд ва ҳоло дар беморхонаи марказии ноҳияи Ҳисор ташхис мешавад. айни замон ҷустуҷӯи Суҳбатуллои 4 сола ва Неъматуллои 2 сола идома дорад. дар ҳоле ки хешовандони Сайрам Холва сабаби фоҷиаро шаҳр додан наметавонанд, мақомоти кумитаи корбузанон вуҷуди муноқишаву даъво дар хонаи занро сабаби аслии дилмондагии ӯ аз зиндагӣ меноманд. барномаро идома медиҳем. ширкати сармоягузории саудӣ эълон кардааст ки беш аз нисфи саҳмияҳои Тоҷиксодиротбонкро харидорӣ мекунад. Тоҷиксодиротбонк яке аз 4 бонки Тоҷикистон аст ки таи 3 соли охир дучори буҳрон шуд ва муштарионаш пайваста шикоят мекунанд ки пули маош ва амонатҳои худро аз ин бонк бозпас гирифта наметавонанд. ҳамкорам Абдулло Ашуров ҳоло дар бари ман аст ва омодаи суҳбат дар ин мавзӯъ. Абдулло, салом. дар бораи ҷузъиёти ин доду ситат чӣ медонед ва оё мешавад гуфт ки пас аз ин Тоҷиксодиротбонк аз буҳрон вораҳид ва мардум пулҳои худро бозпас мегиранд? салом Шаҳло. тавре аз маъмурияти Тоҷиксодиротбонк ба мо гуфтанд ширкати бузурги сармоягузории Саудӣ Investment Group изҳори омодагӣ кардааст ки то 51% саҳмияҳои Тоҷиксодиротбонкро харидорӣ кунад. дар як дидори Тоҷиддин Пирзода раҳбари Тоҷиксодиротбонк ва Шайх Валид Муҳаммад раҳбари ин ширкати Саудӣ мувофиқат дар ин бобат ҳосил шудааст. масъулони Тоҷиксодиротбонк дороиҳои бонкро ба 4 миллиарду 311 миллион сомонӣ баробар медонанд. аммо феълан маълум нест ки Тоҷиксодиротбонк ба чанд пул 51% саҳмияҳояшро фурӯхтааст. вале аллакай мешавад гуфт ки дар сурати амалан харидорӣ шудани бастаи калидии саҳмияҳои Тоҷиксодиротбонк аз сӯи ширкати Саудӣ ин бонк ҳадди ақал метавонад ба пуррагӣ маблағи мардумро бозпас бидиҳад. чун соли қабл раҳбари бонк гуфта буд ӯҳдадориҳои бонк дар назди муштариён 1 миллиарду 700 миллион сомонӣ боқӣ мондааст. хуб, дар ҳоле ки ширкати Саудӣ саҳмияҳои Тоҷиксодиротбонкро хариданист, то кунун ин бонк молики буд? то фарорасидани буҳрони соли 2015 бастаи асосии саҳмияҳои бонк моли Тоҷиддин Пирзода раҳбари кунунӣ он буд. аммо вақте бонк ба буҳрон дучор шуд, давлат барои наҷоти бонк беш аз 2 миллиард сомонӣ маблағ дод ва беш аз 80% саҳмияҳо ба дасти давлат гузашта буданд. пас метавонем хушбин бошем бо ҳамин буҳрони бонкӣ дар Тоҷикистон хотима ёфт? Абдулло, на Шаҳло, мутаассифона ҳанӯз ин поёни буҳрон нест, чун ҳамарӯза аз даҳҳо муштариони Агроинвестбонк шикоят мерасад ки то ҳанӯз наметавонанд пули амонати гузоштаи худро аз ин бонк бозпас бигиранд. ин бонки дигари дучори буҳрон шуда то ба ҳол сармоягузоре пайдо накардааст ва ояндааш чандон рӯшан нест. ба ҳамин минвол муштариони Тоҷпромбонк ки муфлис эълон шудааст то ҳанӯз наметавонанд пули амонати худро бозпас бигиранд. ташаккур Абдулло. агар шумо бинандаи азиз мехоҳед доир ба ин мавзӯъ маълумоти бештар бигиред, пас ба сомонаи мо www.ozodi.org биравед.
интизор меравад ки имрӯз раиси ҷумҳури беларус бо сафари 3 рӯза вориди тоҷикистон шавад. Тибқи барнома мулоқоти Александр Лукашенко бо Эмомалии Раҳмон ва имзои 15 санади ҳамкорӣ дар назар аст. Қарор аст дар ноҳияи Ҳисор бо ширкати сарони давлат то корхонаи тавлиди трактор ифтитоҳ ёбад. Дар остонаи ин сафар аз сокинони назди шоҳрои Душанбе Турсунзода хостанд чорвои худро ба сари роҳ набароранд. Тафсилот аз Барод Юсуфӣ. мақомоти маҳаллӣ дар ноҳияи ҳисор чаронидани чорво дар шафати шоҳроҳи Душанбе Турсунзодаро манъ кардааст. гуфта мешавад ин тасмим ба сафари Александр Лукашенко раиси ҷумҳури Беларус ба Тоҷикистон рабт дорад. сокинон мегӯянд мақомоти маҳаллӣ ба онҳо дастур доданд ки чорвои худро дар манзилҳо ва ё чарогоҳҳои дуртар аз шоҳроҳ нигоҳубин кунанд. خانم قدی رخ دایه برای همین جناب می آمدگی و مثال مهمانا می آمدن وای کردن تحقیق کردن که مثال وای نشوه گوار سای راه دنا بندین همه آبادی شوه و این شهرک حصار برای فسانی آبادی این می پیشوی دراتون فسانی کنی گل کاری کنی گل بشنونه این ارچه بشنونه ارچه را آبتین نمیتری. сокинон аз иқдоми покиза нигоҳ доштанд ва тамизкории қитъаҳои замини канори шоҳроҳ истиқбол мекунанд. аммо мегӯянд қитъаҳои замини алафдор танҳо дар канори ҳамин шоҳроҳ боқӣ мондааст. خیر اکای قشلاق همه تایام درآمد اساسی دمو گاوی که بتونی همین در خونه ها همین یک گاو یک گوساله را دبانی کردن ممکن هست ایت زیاد نگاه کردن نمیشه و که شرایط نیست اوتریده چرا گاه نیست هیچ جا الف لیش نیست که هیچ که بدرا همه جا آرنده همه جا چیز زمینای شخصی. қарор аст Александр Лукашенко ва Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи ҳисор корхонаи муштараки тавлиди трактору таҷҳизоти кишоварзиро ифтитоҳ кунанд. ин корхона иқтидор дорад дар як сол 500 трактор ва то 800 адад таҷҳизоти ёридиҳандаро истеҳсол кунад. тракторҳои тавлидкардаи корхонаи агротехсервис аз 184 то 200 ҳазор сомонӣ нарх хоҳанд дошт. сафари Александр Лукашенко раиси ҷумҳури Беларус ба Тоҷикистон аз 14 то 16 май давом меёбад. ва дар ҳинд ки беш аз 1 миллиард сокин дорад, ба гуфтаи Созмони милал солона 190 миллион нафар ҳар рӯз гурусна мегарданд. айни замон ҳар рӯз дар меҳмонхонаву ресторанҳо ва ҷашнҳои арӯсӣ даҳҳо тонна хӯрок мемонад ки онро дур меандозанд. ҳоло як созмони хайриявие дар ҳинд роҳеро барои талаф нашудани ғизову гурусна нагаштани мардум пайдо кардааст. гузоришеро аз Садои Амрико бо ҳам мебинем. ҷӯҳӣ шоҳӣ сарбози фидокори артиши Робин Гуд аст. ягона душманаш гуруснагист. ғизо силоҳи уст ки ихтиёриён ба мисли рену виҷ мепазанд. агар худам танҳо бипазам, хӯрок ба ягон гурӯҳи дар ятимхона ва паноҳгоҳ кифоят намекунад. агар мардуми бештар бошад, ғизо зиёдтар меояд. мубориза бо гуруснагӣ дарозу сахт аст, вале сарбозон ақибнишинӣ намекунанд. мо ғизои боқимондаи ресторанҳо, ҷашну арӯсиҳоро ҷамъ оварда ба фақирон медиҳем. мо дар Ҳинду, Покистон, Шри-Ланка, Канада, Филиппин ва Малайзия ҳастем. артиши Робин Гуд ҳар рӯзи якшанбе ғизо ҷамъ меоварад. бисёре аз ресторанҳо барояшон махсус ғизо омода мекунанд. бо даъвати соҳибони ресторанҳо ҷамъоварии хӯрок оғоз мешавад. ихтиёриён бештар бошанд, ғизо ҳам зиёд мешавад. сипас дилчасптарин лаҳзаи кор, яъне тақсим оғоз меёбад. ҳар якшанбе кӯдакон мунтазиранд ки ғизо биёрем. онҳо баъзан талаб мекунанд ки дафъаи дигар барояшон бургер биёрем. сарбозони артиши Робин Худ аксаран мутахассисону донишҷӯён ҳастанд. артишро 4 сол пеш дар деҳлӣ ташкил карданд. ҳоло дар 60 шаҳри ҷаҳон сарбоз дорад. меъёри қабули хайр як аст. пули нақд қабул нест, фақат ғизо мегиранд. ихтиёриёнро тарғиб мекунанд бо фақирон вақт гузаронанд. ин кор бахши тақвими рӯзи якшанбеи ман аст. ман аз соати 5 то 7 бо онҳоям ҷашну ҷамоматҳо ва мулоқотҳо бо дӯстон баъди соати 7 аст. ба ғайр аз ҷамъоварии якҷояи хӯрок, артиши Робин Худро тӯли ҳафта ба меҳмонхонаву ресторанҳо даъват мекунанд то ғизои боқимондаро баранд. бисёр вақт тақсими хӯрок то нимашаб идома мекунад, аммо эҳсоси баъди он ҳар гуна хастагиро мебарад. барои имрӯз барномаи хабариро хулоса мекунем. ахбору гузоришҳои аз ин бештарро дар сомонаи мо www.ozodi.org пайдо кунед. гузоришҳои видеоӣ дар Озоди видео тюб нашр мешавад. то мулоқоти фардо, худо нигаҳдор.